Аслихан Гунер 17 декабри соли 1987 дар шаҳри курортии Сивас таваллуд шудааст. Модараш аз Малатия ва падари ӯ аз Сивас мебошанд. Аслихан ду хоҳар дорад ва як бародар. Вай аз ҳама калонии онҳост. дар донишгоҳ муносибатҳои ҷамъиятӣ ва таблиғро омӯхта, вай мактабро тарк менамояд ва ба ҳунармандӣ оғоз мекунад. вай дар маркази фарҳангии Барис Мансо таҳсил кардааст. Аслихан Гунер дар оҷонсии Тумай Озокур кор мекунад. Аслихан мегӯяд: ман қадам ба қадам ба сӯи мансаб рафтаам. нахустин ҳунарпешагии ӯ соли 2004 баргузор шуда, дар он ҷо дар сериали «Ҷаҳони асрҳо» нақш офаридааст, аммо ин нақш хеле барҷаста набуд. дар соли 2019 актриса ба ҳайати ҳакерони силсилафилми «Ситораи шимол» ворид шуд. орзуи актриса нақши як зани усмонӣ буд. вай ин орзуро 2 бор амалӣ кард. Аслихан дӯст медорад варзиш, алалхусус футбол, теннис ва инчунин роллер. шавҳари ӯ актёр Мерт Килич буд, ки онҳо бо ӯ дар маҷмӯаи сериали «Теппаи раҳмдилӣ» шинос шуда буданд. тӯи онҳо моҳи июни соли 2013 баргузор шуда буд. муваффақият ба Аслихан Гунер пас аз наворбардорӣ дар сериали «Асӣ», ки дар он ҷо ӯ нақши Гонияро бозӣ кардааст, ба даст омад. соли 2015 ҳунарпешаи турк Аслихан якбора ба наворгирии 2 филм шурӯъ кард ва соли 2016 ба иҷрои нақш дар силсилафилми «Амбер» шурӯъ кард, ки бинобар рейтингҳои паст баста шуда буд. вай сайёҳат кардан ва аксбардорӣ карданро дӯст медорад. Аслихан Гунер соли 2019 дар силсилафилми «Ситораи шимол» нақши асосиро бозидааст. ӯ мегӯяд дар бораи нақши худ, яъне дар бораи силсилафилми «Ситораи шимол». Аслихан мегӯяд: вақте ба ман пешниҳод шуд, ки нақши Йилдизро иҷро кунам ва вақте ки онҳо ба ман дар бораи персонаж нақл карданд, ман фавран хостам сценарияро бубинам. дар мавриди минтақаи Баҳри Сиёҳ ман хеле нигарон ҳастам. сипас вақте ки сценарияро хондам, гуфтам: Йилдиз нақшест, ки ман дар тӯли солҳо мехостам ки орзу кунам. филмҳое ки дар он Аслихан Гунер нақш офаридааст: филми «Капитан» соли 2020, силсилафилми телевизионии «Ситораи шимол» соли 2019, филми «Баҳор» соли 2014, силсилафилми «Себҳои сурх» соли 2014, силсилафилми «Пойгаҳи ду» Кодекси Москав соли 2012, филмҳои «Минуси 18» соли 2006 ва силсилафилми «Дунёи розҳо» соли 2002 мебошад. дӯстони азиз, ба канали Дунё Медиа обуна шавед ва гузоштани лайкро фаромӯш насозед.